Салом алейкум ака, ина омадам пеши ҳами апа. Ина дар картам чанд сим буд. Ина чек пек ҳама чизое ки расход кардагим, то ина чизое ки ҳаст бо ҳастае ки даё дошт, ина синимат кардаги пеши апаи марҷуна омадем. 14650 сомон қабул кардӣ апа? Ҳисоб кардӣ пла? Ягон камбудӣ аст апа? 14250 сомон ҷамъ шид ака. Мардум хай набигем амакаса. Ай 14250 сомон 1587 сомон шай 1600 сомон кароши расход кардагӣ. Мақсад продукта барои гудакша шир, пир, сметана ва майда чида не сар охирон бори овардагим. Ин ака 694 сомон ина харид кардагӣ овардагим ша. Охирон бори овардагим ин сари. То чизе гуфт ҳамаша овардам. Хай хонаи бародар дай, ягон камбудӣ нашидай. Мега ягон камбудӣ аст бу? Мардум да чӣ гуфтани? Тамом. Ягон гуфтани надорӣ дига? Ина бачакаш ина Рамазон хонаи бародар дай, бародар набад хай омадам дар шоҳидӣ ҳами оилаш ҳами ҷода ҳами апа ҳами сума додамаш ва якам хичам омадаи сафтеса радаям. Хай чизи буд ака, ина картам амузи кани бу телефон да даст омад. Картам ам нол кардам ака. Бо хадам чанд хай буд ака добавит карда будам ҳами 3 сима 2 сима ясам клиентои марам таксиям. Мақсад буд гуфтам дар ин карта партоин 2 сима 3 сима ясам 5 сима хели ошавай шири модар ҳалолат буд апа. Неки мақсад просто ба назар бигирем. Ҳам чизора харашо. Апа шоҳидӣ? О апа. Не соҳибхона гап зан. Ман тиқта видео накардисам. Гап зан. Не ҳами чиза дидаси апа? Ҳисоб кард? Ягон камбудӣ шид? Не. Ина апара мақсад шоҳидӣ дод. Дабулош сар ме одами калон ҳами хонара гирифт хай мардакш набуд. Янга ҳам ҷада буд. Гуфтам биё пешам да биши. Ҳисоб куна бинад. Ягон камбудӣ ягон проблема наша ки пага баъди рафтан баъди ташид ба уташид ба хӯрдан ба хелишид нашавад. Майла панотон ба худо. Саломат бошед. Ассалому алейкум акай Зубайдулла. Мақсад созем хубаин шумо сабаб шиден ами 14000 чанд сум буд ин карта нол кардам 1600 мишта харид кардам 12000 650 сомон ша овардем да дасташ ина. 650 сомон ша овардам да дастам. Хай надана худо барака гӯё, худо нигоҳбон ша ба шумо сабаб шиден. Ами хел мақсад зинда бошен. Мақсад бародар инами 14250 сом ҷамъ шидагӣ. Ай 14250 сом сари хай харид кардем 694 сом. Як бурга бо харид кардем 527 сом. Бо пилусиёй бо ҳисобш кардем. Мақсад ин бародар якам монда бо пул партагӣ хай 100 симай дига бо инаи рӯза правильно ака 100 симига бо барои қоқаш иш хилиб ки 12650 сом бо наличка да дасташ. Мақсад дига дар картаи ман ягон сум нест. Сума ҳисоб кардӣ апа? Ягон камбудӣ аст? Хона ина бародар да буд, ина бародари таксияям. Хатимона ина гап зан ака. Шаҳрвандои муҳтарам, ассалому алейкум. ҳамаи хоҳарҷонда ёрдам доден, ҳазор ба падаротон раҳмат. Дар ин шарифи Рамазон омадастагӣ рӯз худо чӣ нияту орзу ҳавас дорен, дар орзу ҳавасотон бирасен. раҳмат ки 10 сумай 50 сумай 20 сумай карден. ҳамин бародар таксида партфтен мана бародар омад ӯзи 12600 чанд сомона дод. ай 14000 будагӣ шир пир чизе ки салфетчидар кор буд ёша харидак хоҳарда оварда дод. мана гудаки майда худо ва шукр ба дуои шумо ман ҳамин духтарак мана калон шудестай. калон шава ҳаматонда мегардона иншоалло насиб кардагӣ бошад. худо ҳаматонда ҳазорон раҳмат. Зубайдуллоҷон бародари азиз худодам раҳмати калон аллоҳ нигаҳбонад. худо мушкилотро осон кунад. ҳамин хонаи мода марҳамат биёен любой каса дармон ҳуяй бародар касе мисол ҳамин апада дастгирӣ мекунад либоса кати обув кати ҳамаш дар даргоҳи парвардигор қабул мешавад. аллоҳ нигаҳбонтон. омин.
амин. Мақсад картаи маро 3 рӯз шудагӣ куштагие кард. Ман барои худам гуфтам ки удалит кард. Штаи бошад, аммо акаи Байдулло да гав зан мана. Авая ул адела мақсад амо акара мегум хоид ба картаи худаш гирифтагӣ, а? Душанбести гирифтай. Душанбести гирифтай мақсад ҳамия худаш меояд пеш агар биёя, меояд ҳамҷа ба номат картавӣ мекунанд. Кадом бародаре ки дар Рамазон фитри рӯза мепартояд, ягон хидмата хайр мекунад, ҳам номерои худа да зангат мезананд, ҳам бо картадан мепартоянд. Дига ягон камулӣ ҳастай? Нестай. Розие намажда. Алло нигаҳбонтон. Саломат Ҳама бошед. одамода раҳмат. Раҳмат ки дар ин вақти фитри рӯзатона пафтестен, ҳамада раҳмати калон. Кадомитон мебиёед мана келином омастай дар хона ки ҳамин хизмати ҳамин аппара кадестай, касе ки ба дили соф кати додани ҳастем. Алло ҳаматон да тия ризқи худтона зиёда куна. Парвардигор нияту орзу ҳавасотонда бирасен. Омин. Аллоҳу акбар.